ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва беҳтарин хабарро омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акаи ғулом ва акаи умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. дӯстон, бум расман ҳамааш яку як бора ба Нурулло Алиев рақиби нав дар ташкилоти Dana White Contender Series пайдо карданд. акнун шаби 20 ба 21 сентябр варзигари бебохти тоҷик Нурулло Алиев бо рекорди 6-0 дар қафас бо варзигари амрикоӣ Ҷош Уик бо рекорди 12-5 вомехӯрад. муҳорибат дар вазни сабук мегзара ва барои шартнома бо ташкилоти UFC мешавад. яъне ғолиби ин муҳориба 99% имконият пайдо мекунад ки бо ташкилоти UFC шартнома банда. хотиррасон мекунем ки Нурулло Алиев барои ин муҳориба хеле хуб омода шудааст. айни замон ӯ вазн кам карда истодааст ва барои муҳориба тайёр аст. дӯстон, акнун биён якҷоя Нурулло Алиевро дастгирӣ мекунем, чунки ӯ метавонад ки аввалин варзигар аз Тоҷикистон дар UFC шавад. ва агар ки маълумоти пурра оиди Нурулло Алиев ва рақиби ӯ, оиди тарафҳои сахтӣ ва сустии онҳо фаҳмидан хоҳем, пас биён дар ҳамин навор 5000 лайк ҷамъ мекунем ва мо чунин наворро пешкаш шумо мекунем. 5000 лайк дӯстон, фикр мекунем барои шумо ин душвор нест. худи Нурулло Алиев ана ҳамин аксро дар саҳифаи инстаграми худ гузошта навишт ки рақиб ҳаст, рӯзи 20 муҳорибаи хуб мешавад. мо ба Нурулло Алиев муваффақият ва танҳо ғалаба орзумандем. дӯстон, фаромӯш намекунем 5000 лайк ҷамъ мекунем ва мо наворро пешкаш шумо мекунем. барои чӣ 5000 лайк? барои оне ки мо мефаҳмем ки чунин навор барои шумо шавқовар аст ва мо чунин наворро пешкашатон мекунем. ҳатман фикр ақидотон нависен, дар канал обуна шавен, дар таги ҳамин навор Нурулло Алиевро дастгирӣ кунен то боздид хонободу сарбаланд бошен.